дар моварои ёдҳо таҳти ин унвон дар китобхонаи вилоятии оммавии ба номи Тошхоҷа Асири маҳфили рӯнамоии ёдномаи шоири машҳури тоҷик Махсум Олимӣ баргузор гардид. Дар маҳфил аҳли илму адаб, шоирону нависандагон, олимон ва устодон иштирок намуда аз ашъори бои шоир ёдовар шуданд. ҳамчунин аз ҷониби иштирокчиён тарона аз эҷодиёти шоир Махсум Олимӣ сароида шуд, ки писанди ҳамагон гардид. ترس من از جام و از می نیست، ترس من از نالشینه نیست. дар маҳфил инчунин маҷмӯи ашъори шоир фарзанди марҳум Шаҳриёри Олим низ муаррифӣ гардид. Таъкид гардид, ки ду китоби тозанашри Шаҳриёри Олим маҳз ба зиндагӣ ва эҷодиёту фаъолияти падараш бахшида шудааст. Вай дар яке аз китоби худ бо ном дар моварои ёдҳо чакидаҳо аз саҳифаи матбуот ва рӯзномаву маҷаллаҳо чанде аз хотираҳо ёддошт ва мулоқоту вохӯрии падарашро гирд овардааст. Гуфта шуд, ки ҳар хонанда ҳангоми мутолиаи китоби мазкур аз ҳаёту фаъолият ва эҷодиёти пурраи шоири тоҷик Махсум Олимӣ ба хубӣ огоҳ хоҳад шуд. نه تنها اشعار و کتاب سخنوران ولایت سرخ، بلکه نمونه های آثار علمی و ادبی و بدیعی سخنوران تمام تاجیکستان را چاپ می‌کند و دوستان عزیز، ما خوانندگان عزیز اینجا استاد چند نفر از دوستان رو معرفی کردن. ما در دوام البته مجلس برای دانشجوها معرفی می‌کنیم و البته باور داریم که از این کتاب خوانندگان بهره‌مند می‌شوند. имрӯз аҳли илму адаб ва ҳамкорони марҳум шоири машҳури тоҷик Махсум Олимӣ саҳми ӯро дар соҳаи адабиёт назаррас медонанд, зеро зиндагинома ва осори бои шоир дарси ибрат барои насли ҷавони имрӯз мебошад. маҳз аз ин хотир ҳоло фарзанди ӯ Шаҳриёри Олим низ идомадиҳандаи касби падар буда бо эҷодиёташ номи ӯро зинда нигоҳ медорад. гузориши Фарзона Шамсиева, Насим Раҳимов барои барномаи Тиловатии Хабар.